кудаки ба синни 14 нара соли таваллудиш 1972 мисол кудак набираш мешавад. Чи нагире ин дору ҳамаш бизнесе. Як занаке ки вазни зиёдӣ дорад, ҳамин занак аввал таҷовуз кардагиян, баъд ба қатл расондагиян. Тоҷик худаш мега ки просто оғӯш кардани буд мешавад тамом. Уборши ки тоҷик хост ки актрисаи корейскира таҷовуз кунад. Связана дар тоҷико, дар мигранто, дар узбеко. Хабар барои муҳоҷироне ки дар Москва ва Московский област қарор доранд. Компанияе ки ман ба шумо тавсия метавам, ба ғайр аз оне ки шуморо ба мошинҳои замонавии дорои Wi-Fi бепул ба границаи Қазоқистон бурда меоранд ва боз ба якчанд қатор мушкилиҳои шумо метавонанд кӯмак кунанд. Мисли гирифтани регистратсия, патент, тафтиш кардани запрет ва агар дар роҳ ягон камбудӣ бо гаиё шавад, хиҷон ҳал мекунад. Ва касе ки проблемаи сахт ба документош дора айхона баромада наметавонад, албатта бо хоҳиши шумо метавонанд ки шуморо биан айхонатон ва ё ин ки аз станцияи метрои шумо гирифта баранд. Агар 500 рубли скидка хоҳед, айноми канали SM Шарипов салом расонед. Дӯстон, ҳамада салом, бо шумо аст Муҳаммад Шарипов ва ин канали SM Шарипов. Дӯстон, пеш аз оғози барнома ҳамаи шуморо бо моҳи шарифи Рамазон табрик мекунам ва барномаро сар мекунем. Бародаро, ма дая чина мефора дар ҳамин новостиҳо бисёрш ва дар ҳамин сайтҳои новостиҳое ки дар мисол Россия мешавад, кори баъзоб чӣ боша, агар связана дар тоҷико, дар мигранто, дар узбеко, сразу ҳам новостиро мегирам, паҳн мекунам, бум, ягон назвония гизалаш мемонанд. Дар як сайт мебурояд заголовкаи новост. Худаш новости як новости ночиза, не ки заголовкаша шумо фикр кунед. Вақте одамо заголовкаи новостиро мехонанд, дальше фикр намекунанд новост шадид, о ана тоҷик хеле кард. Дар заголовкаи новости, яке дар аэропорти Шереметова уборши ки тоҷик хост ки актрисаи корейскира таҷовуз кунад. Ва дар асл чӣ гап шудаги? Актрисаи киноям хеле бигем номусулмонӣ мекардагӣ корейский. Вақте дар аэропорти Шереметова посадка мекунад, Прага рафтани як ҷое рафтани будай, ба гуфтаи ҳами худаш меравад дар полисейский заявление менависа ки мара таҷовуз кардани буданд. Сотрудники ҳами аэропорт ҳам мега ки бале, ҳами мисол уборши ки тоҷик ҳами духтара хост ки таҷовуз кунад. Тоҷик худаш мега ки ма хиёли ҳамзамини худам кардам, просто оғӯш кардани будам, ша тамом, майра расидани набудам. Ва дар охир бародаро актриса заявлениша ай милисахона мегирад. Бародаро рӯзи 9 май дар ҷамоати деҳоти Дурбат, вақте ки талабаҳо аз мактаб меоянд, дар роҳи оҳан як қопчара мебинанд. Гудак хеле интересоват мекунад ки дар қопча чӣ боша. Вақте ки наздик мешаванд, қопчара мегиранд, дар қопча бастагӣ ва вақте ки қопчара хабар гирифтани мешаванд ки дар даруни ҳамин чай, мефаҳманд ки дар даруни як занаки мурдааст. Ва амлисоро хабар мекунанд. Вақте ки амлисо меоянд, мисол ҳамин қопчара мегиранд, мурдаро мебаранд, ташхис мекунанд. Баъд ташхис муайян мешавад ки ҳамин одама, ҳамин занака ба ягон яроқ, ба ягон оружие, ба ягон корча, ба ягон киштагӣ нестанд, барое ки дар танаш ягон пайи хун нест, яъне ки ба маҷбурӣ ба даст киштагиян ҳамин одама. Дар асоси ҳамин ташхис муайян кардагиян ки ҳамин занака аввал таҷовуз кардагиян, баъд ба қатл расондагиян. Ва ҳангоме ки ҳамин занака дар ҳамин дуруни қопча ёфтанд, либосош либосои аврупоист ки будае ва руш боша ба занаки узбек монанд будае. Бародар, чихе ки дар ҳамин сайт гуфтагия, ҳамин кор дар мобайни халқ бисёр саволо ба миён овардагия ва бисёр савол-ҷавоб шудааст. Хай намедонам оқибатш чӣ мешавад. Ва дӯстон, дар ҳамин ҷо гуфтагӣ нест маълумот ки ҳамин занак шаҳрванди киҷоае, фақат гӯям гуфтагие ки руш дар рӯи узбек монандае, солаш 30-35 сола тақрибан ва либосош либосои европейский. Ва дигар ягон маълумот дар ин бора нестай. Хай ягон кас ки мисол ҳамин территория боша, агар аниқтар бидонед кия чӣ гап шудагие, дар комментария фикротон нависед. Як хабари дига ҳастай, мисол одама рӯи рост фреб мекунанду ва бо таҳдид мекунанд ки ту дар ягон ҷо муроҷиат карда наметавонӣ. Ва ман ҳамин видеоро маҳз именно барои ҳамин мекунам ки мисол ҳамин видео паҳн шава, бародаро бигирем поделиться кунем ки ҷои да метавонед, чтобы ки ҳам хеле фан кунӣ, ҳам хеле фреб кунӣ, дига мисол дар байн набошад, ҳам хеле кор ай байн бирава. Кадом одаме чӣ гуноҳе ки мекунад, бояд ки паси ягон чӣ намона ва одамо бояд ки ҳам хеле коро бохабар шаванд. Яъне ки чӣ гап шудагие? Дар як паблик чат як занаке ки вазни зиёдӣ дорад, мехоҳад вазн партояд, як дору заказ мекунад. Курси ҳамин дору тамом мешава, ба гуфтаи ҳамин занак ягон кило ҳам кам намешава вазнаш. Ҳамин одаме ки ҳамин доруро харидагӣ буд, дар ҳамон менависа ки дорутон мисол хай фоида накард исуса. Ва ин занак мега ки ман дар газета менависам ва ин одами фурӯхтагӣ наоборот таҳдидиш мекунад ки кани навис, ту чӣ кор мекунӣ, ман нишон метавонам мовози ҳамин вес перепискашона бародаро дар шумо мехонам ки чӣ гап шудагие. Ва ин одами фурӯшанда чӣ хел зурае, чӣ хел гариние ва чӣ хел таҳдид мекунад одаме ки мисол ҷабрдидара бигем да. Одами дору харидагӣ мега чаро ноумед мекунед? Одами дору фурӯхтагӣ чӣ хел ноумед мекунем?
дору тамом шуд. ҳо оли ман дар газета мебарорам ки дурӯғай нахӯрен, дигарорам пулсӯхта нашаванд, хушрӯ гап зан, ранги одам гап занен ки безеб мешавад. таъдид яъне ки одами харидагӣ мега хушрӯ гап задистам ку ту худ дорура бихӯрӣ, баъд ранги хар нони қатӣ рӯған бихӯрӣ, ай куҷо хароб мешай? Одами харидагӣ ранги хар ин одама хароб кардтира намекунад. мумкин шумо дар поделка шароӣ кунанд. Не оригиналай 100% ҳози навис дер накунӣ бо беақли бесавод. яъне гуфтание ки ҳози дар ҳамун газета навис дер накунӣ беақли бесавод. яъне ки шумо фикр кунед бародаро ки мизоҷа мисол яъне клиента қати фурӯшанда чӣ хел гап задистае ва фурӯшандара шумо бибинед ки ва чизи гап заниша ки чӣ намуд гап задистае қати клиент. ок матра адреста метум мегум бирен хонаи ҳамин одам баъд зури баъд мешавад. ок ту худ ки дар газета менависӣ тсаг. ок ай поёнаш ман номерои тира мемонам. хай ок таъдид кунӣ фурӯшандара бинед шумо. ва бародаро барое ки шумо бифаҳмед нархи ҳамин дору 380 сомония ози ман маркашам дар ҳамин ҷо шумо мебинед хитобе ки нахарен ҳамин дору. ва ман як чи гуфтанем барои шумо мисол ман ҳамин кор ай таҷрибаи худам ҳамин кор ман дар сари худам гузаштагиай ба шумо мефаҳмонам. телосложение одам се намудай мисол средний яъне ки на хароб на фарбе, ҳастай хароб ҳастай фарбе. одамои хароб ба харобӣ мекашад организмшон, одамои фарбе ба фарбегӣ мекашад. яъне ки вақте ки одами хароб мехӯра организмш тез ҳамун хурдагӣ ҳамура мисол обработка мекунад, тез ҳал мекунаша ва ғизои даркории худша мегирад, дигаша хориҷ мекунад. организми фарбе мисол зиёдтии ҳамура дар рӯған откладывать мекунад. мисол ранги хирс бигем дар рӯған мемонад. хай бу хафа нашавем, просто ҳамхелда организм ҳамхели ҳастай. ва яъне ки одам мехӯра сер мешава, бачини қувваш мегира ғизо, аз зиёдтиша бо дар рӯған ҷамъ мекунад. а одами хароб не. одами хароб чанд қайқи худ ҳам қадарша мегира, зиёдтиша организм хориҷ мекунад. ҳозир бисёр одамо мегӯянд ки мисол нахӯр, не мисол наранг гуфтае ки ранги хар вори гуфтае нона бихӯри баъд як ҷо хароб мешавад. ягон дору нагирен бародаро, хоҳор афо касе бошен, ягон дору барои хароб шидан ҳеҷ вақт нагирен. агар бихоҳен хароб шидан, ин гапҳои ман нест, гапҳое ки мисол ман дар ҳамун зале ки будам ҳамун мастерои ҳамун зал мегуфтанд мисол ки чикор кардан дар корае. мисол одамое ки мисол будан рафиқои мо ки бузбала буданд, ман ки хароб будам, ман барои харобим савол медодам, аво барои бузбалагишон чӣ хел кунем наоборот хароб шем. ва чӣ кор кардан дар корае? аз чизои рӯғанӣ, хамирӣ, чизои серғизо, ман аз шахсам хеле чизо даст мекашӣ, чизои гӯштӣ, фақат меваҷот, сабзавот, об бисёр мехӯрӣ. агар возможно шароит боша, ба варзиш машғул меша. агар мисол варзиши конкретни шароит набоша, ақаллан саҳари бегаӣ медавен, чанд қайи метавонен медавен. мевагӣ, сабзавоҷот, ҳамин хеле чизо мехӯрен, чизои камғизо ва об. тамом. баъд результатша мебинен. ягон дору ягон чи дар кор несте. фарбеги худаш чия? рӯғанай. ҳам да шумо ғизои рӯғанӣ натиҳед ки мисол ҳамун рӯған гирифта натавонад. меваҷот, сабзавот, меваву сабзавот ё мисол чизое ки организми шуморо ғизо бута, мисол шумо қувват кунен, раҳ гарден, қувват кунен, кор бикунен, не ки рӯған натиҳиша. тамом, нимқа кор. не ки бо як чиза мегӯям ки агар ҳамин хеле система қатӣ рафтен, хароб шидену баъд я 10-15 рӯз дига агар боз ҳар карден хамирира, рӯғанира ва гӯштира, бо ҳамхе бо мегирем вазн. барое ки организм ҳамхе жировой клеткаҳо ҳастай. вақте ки организм жировой клеткаро создават мекунад, ӯ места, ӯ нобуд намешава. вақте ки шумо хароб ҳам мешен, жировой клетка нобуд намешава, фақат рӯғанаш кам мешава, одам харобтар метавад. вақте ки бо камтар ки мисол ғизо додиша, бо тез ҳамун клеткаҳо бо пур мешаванд, бо тамом. не ки дору пору ягон чи нагиред, ин дору ҳамаш бизнесе. ва боз бародарам хеле як хабари дигаам, заголовкаам хеле пастқатӣ. бомжи мигранта ба расидани духтари ба синни 14 нарасидагӣ гумонбар мекунанд. яъне гумонбар, яъне ки маълумае ки ҳозир ҳоло аниқ шудагӣ нест, фақат гумонбар. 10 апрел дар Самарская област дар як подъезд як духтарчаи ба синни 14 норасидагиро кадоми мераса ва ҳамин кор мемона ва то ҳамин рӯза кофтко ва ба наздикӣ як мардаки тоҷика гумонбар мекунанд, дастгириш мекунанд. соли таваллудиш 1972. бародаро шумо фикр кунед чанд сола мешавад. барои чӣ бомж мегӯянд ки мисол регистратсия надоштае, ҷои постоянна место жительства надоштае, ҳамира бомж мегӯянд. ва бародаро агар ҳамин кор тасдиқ шавад, дар ҳақиқат ҳамин хел баъди мисол ташхисо буброяд ки ҳамин одам ҳамин коракардагие, ай 12 то 20 сол аз озодӣ маҳрумш мекунанд. не ки ман бовар надорам бародаро ин кор ҳамин одам карда боша, барое ки иҷа фақат гумонбаршудагӣ гуфтаистанд, ҳозир мисол аниқ накардианша. в общем бародаро шумо худтон фикротна дар комментария нависен. нахо
кудаки ба син 14 оз нарасида ай одама соли таваллудиш 1972 бо мусалмонай мисолу гудак набираш мешавад. Шумо бародаро фикротона чун ҳар вақта дар комментария. Дӯсто саломат бошен. Лайк, дизлайк, поделиться, комментария ҳамаша медонед шумо хитон. Ман шарт нест дар шумо буфаҳмонам ва дар паноҳи Худо бошен. Худо нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад. Саломат бошен. Видеои нава интизор шавед.